дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд даври шаҳриву ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ дар сатҳи баланди ташкилӣ бо ҷалби васеъи иштирокчиён баргузор гарда истодааст. Озмуни мазкур бо ташаббус ва ибтикори наҷиби пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи тақдими шоҳномаи безаволи Ҳаким Фирдавсӣ ба ҳар оилаи тоҷик роҳандозӣ шуда, дар замири хурду бузург муҳаббат ба ватан, ҳисси ватандӯстӣ, шуҷоату мардонагӣ ва ҷонисориро афзун мекунад. зеро шоҳасари безаволи Ҳаким Фирдавсии шоҳнома пур аз ғояҳои ватандӯстӣ, қаҳрамониву ҷонисорӣ, арзгузорӣ ба гузаштаи пурифтихор буда, дар баланд гардидани маънавиёт ва тарбияи насли наврас нақши арзанда мегузорад. аз кӯдакҳои хурдсол то мусафедои садсолаи мо шоҳнома мехонанд. ин зеҳни миллат аст. шоҳнома занҳоро қаҳрамонӣ ёд медиҳад, паҳлавонӣ ёд медиҳад, рӯҳи мардумро устувор мекунад, таърихи худашонро медонанд. на танҳо тоҷикистон, дар эрону афғонистон ҳам мардум ҳар ҷо ки дӯст доштем мо, ҳар ҷо ки як ошно доштем моя табрик карданд. гуфтанд ташаккур ба раҳбарияти шумо ки ин корро мекунад. сано ба мардуми шумо ки шоҳнома мехонанд. дар вилояти Суғд барои дар сатҳи баланд баргузор гардидани даври шаҳриву ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ тамоми тадбирҳои зарурӣ андешида шуда, аз ҳисоби устодони донишгоҳҳо, донандагони хуби соҳа, шоирону муҳаққиқон, ҳайати ҳакамон ташкил ва беҳтаринҳо барои иштирок дар даври вилоятӣ интихоб мешаванд. мушоҳидаҳо нишон медиҳад, ки хурду бузург бо масъулияти баланд ва таваҷҷуҳи зиёд дар озмун иштирок намуда, аз рӯи низомнома маҳорату малакаи худро нишон медиҳанд. озмуни шоҳномахонӣ ҳам чун дигар озмунҳои ҷумҳуриявӣ дар замири хурду бузург муҳаббат ба китобхониву китобдориро бештар намудааст. мо хеле хушҳол аз он ҳастем, ки бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2025 ба ҳар як хонадони тоҷик китоби шоҳномаи Ҳаким Абулқосим Фирдавсӣ тӯҳфа гардид. ҳар нафаре ки шоҳномаро ба даст мегирад, ҳисси худогоҳию худшиносиаш баланд мегардад. мусаллам аст, ки шоҳнома ҳамчун ганҷинаи бузурги адабию маънавӣ на танҳо саҳифаҳои пуршарафи таърихи ниёгонро инъикос мекунад, балки дар тарбияи насли наврас, дар рӯҳияи ватандӯстӣ, ифтихори миллӣ, инсондӯстӣ ва арзгузорӣ ба фарҳангу забони тоҷикӣ нақши муассир дорад. аз ин нуқтаи назар тақдими шоҳнома ба ҳар оила ва ташкили озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ дар мамлакат идомаи ташаббусҳои ватандӯстона ва фарҳангпарваронаи пешвои миллат маънидод мегардад. ёдовар мешавем, ки барои мукофотонии ғолибони даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ аз фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 2 млн 660 000 сомонӣ ҷудо карда мешавад. ҳамзамон ғолибони даври шаҳриву ноҳиявӣ ва вилоятӣ бо мукофотпулӣ қадрдонӣ карда мешаванд.